ширкати Билайн 20 автобус троллейбусҳои шаҳри Душанберо бо интернети бепул таъмин кардааст. ин мусофирҳо асосан дар хатти сайри 9 ва 12 пойтахт ҳаракат мекунанд. Это беспроводной и бесплатный доступ в интернет в автобусах и сегодняшнего дня в троллейбусах города Душанбе. Это не уникальный. тавсеаи Wi-Fi Билайн Free дар нақлиёти шаҳрӣ ин саҳми мо ба рушди Душанбе ҳамчун пойтахти муосири инноватсионӣ мебошад. мо нақша дорем ки ин лоиҳаро дар масофаи берун аз ҳудуди Душанбе низ паҳн созем ва нақлиёти минтақаҳоро бо интернети бепул таъмин намоем. мо ин корро дар кишварҳои дигар ки дар он ҷо Билайн ҳузур дорад аллакай иҷро карда будем ва мехоҳем ки Тоҷикистон низ аз онҳо қафо намонад. қисме аз мусофирон хусусан ҷавонон маҳз автобусу троллейбусҳои интернетдорро интизор мешаванд. Зафар ки ҳар рӯз аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мекунад, иқрор шуд ки барои истифодаи интернети бепул бо 2 автобуси рақами 8 савор нашудааст. Ман одноклассник, Viber, Facebook ҳама суръати баланд дорам. Баъзе вақт сирас гум мешавад, бо пайдо мешавад сразу. Так ман одноклассник. Ман ҳамин автобус барои хотири Wi-Fi савор шудам. Ждат кунам. ронандагони автобусҳое ки дар онҳо Wi-Fi бепул насб шудааст мегӯянд, бархе аз ҷавонон пеш аз ворид шудан ба нақлиёт аввал мепурсанд ки интернети бепул кор мекунад ё не. баъд аз насби Wi-Fi таваҷҷӯҳи мусофирон ба автобусҳои ин хатсайр зиёд шудааст. нисбати бештара хеле беҳтар шуд. вақте ки мусофирон суол шаванд, хусусан ҳамун донишҷӯён аввал пурсон мешаванд ки ҳаст Wi-Fi доред надоред кор мекунад, таваҷҷӯҳшон хеле зиёд шудагӣ. Wi-Fi-ҳо гоҳе мешавад ки хомӯш мешавад, аксар бо гирён мекунем бо кор мекунад. нафарони зиёд дар омадан қувваташ намерасад, бо хомӯш карда аксар дар гирён мекунем, кор мекунад. ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ иқрор мешаванд ки дар сурати афзудани истифодабарандагони интернет суръати интернет паст мешавад ки боиси шикояти мусофирон мешудааст. 1 сол пеш ширкати Билайн якҷо бо ҳукумати шаҳри Душанбе тарҳеро бо номи Билайн Wi-Fi Free дар бархе аз хатсайрҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ва фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ба роҳ монда буд. он вақт танҳо барои мусофирони 10 автобуси хатти сайри 8 ва 18 интернети бепул дода шуд. ҳоло дар маҷмӯъ дар Душанбе 20 автобус, 10 троллейбус бо Wi-Fi бепул таъминанд.